салом бинанда азиз, хиромон бахозода ҳастам бо хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ҳамроҳи шумо. Имрӯз 7 декабр аст ва дар оғоз сархати чанде аз мавзӯъҳои барнома. интернети заифи Тоҷикистон чаро бо гузашти 8 моҳ машварати Бонки ҷаҳонӣ барои аз тобеияти хадамоти алоқа берун кардани Тоҷик Телеком иҷро намешавад? Тоҷикистон мутаассифона дар байни кишварҳои бо ки сифати интернетшон хеле паст ва гарон аст ҷойгир шуда истодааст. Манижа сангин мегӯяд ҳеҷ як зан набояд дардашро дар оила пинҳон кунад ва хомӯш бошад. Сафири ҳусни нияти Созмони Милали Муттаҳид дар Қирғизистон аз ҳуқуқи занон суҳбат мекунад. як ҷавони маъюб дар сухт бо вуҷуди ҳама сахтиҳое ки мекашад ноновари хона шудааст, чун дар мақомот ба додаш касе нарасид. давлатҳо муроҷиат кардагӣ ман раиси ноҳия ба 11 сентяброна муроҷиат кардагӣ будам. На дарагаш ҳай. Бонки ҷаҳонӣ баҳори имсол ба ҳукумати Тоҷикистон тавсия дод ки соҳаи интернет дар кишварро ислоҳ ва ширкати Тоҷик Телеком ки дар тақсими интернет мақоми монополистиро дорад, аз тобеияти хадамоти алоқа берун карда шавад. Интернет дар Тоҷикистон то соли 2015 яке аз пешрафтатарин соҳаҳо дониста мешуд, вале солҳои охир ба сабаби маҳдудиятҳову суръати кундаш бисёр танқид мешунавад. Бонки ҷаҳонӣ чӣ гуфту чӣ шуд? дар гузориши Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ. бо гузашти 7 моҳ тавсияҳои Бонки ҷаҳонӣ ба Тоҷикистон ки гуфта буд ягона ширкати дастраскунандаи интернет ба кишвар Тоҷик Телекомро аз тобеияти танзимгари соҳа хадамоти алоқа берун кунад иҷро нашудааст. дар хадамоти алоқа гуфтанд онҳо бо тарҳҳои мухталиф бо Бонки ҷаҳонӣ дар ҳамкорианд, вале аз ироаи ҷузъиёти бештари ин ҳамкорӣ худдорӣ карданд. ҳоло ҳам ширкатҳои дигари ироакунандаи интернет дар Тоҷикистон интернетро аз Тоҷик Телеком дастрас ва ба муштариён пешниҳод мекунанд. гуфта мешавад чунин вазъ боиси набудани рақобати ширкатҳо ва рушд накардани бозори мухобирот дар Тоҷикистон шудааст. ҳамаи он раддабандиҳоро агар бинед, Тоҷикистон мутаассифона дар байни кишварҳои бо ки сифати интернетшон хеле паст ва гарон аст ҷойгир шуда истодааст. аз нуқтаи назари чӣ сифат бошад, чӣ суръат бошад, чӣ нарху наво бошад, мо рақобатро дар бозори ҷаҳонӣ бой дода истодаем. ба қавли Гулов, сабаби аз тобеияти хадамоти алоқа берун накардани ширкати Тоҷик Телеком манофеи ин хадамот аст ки намехоҳад онро аз даст бидиҳад. иқтисоддонҳо мегӯянд, зарбаи заъфи суръати интернет ва гаронии нархи хадамоти мобилӣ дар навбати аввал ба ҷайби мардум ва буҷаи кишвар мерасад. ҳамин гуна инҳисорӣ идома ёфтан гирад, агар ба бюҷет зарар ҳаст, ба бюҷет аз ҳисоби баланд бардоштани хизматрасонии интернет андозсупорандагон пайдо мешавад, ширкатҳо, шумораи ширкатҳои андозмесупоридагӣ зиёд мешавад. умуман сохтори иқтисодиёти хурду миёна аз тариқи хизматрасонии интернет зиёд мешавад шумора. барои бюҷет баръакс фоида аст агар ҳамин инҳисорӣ аз байн бурда шавад. аксар сокинон дар Тоҷикистон аз гаронии нархи интернет ва хадамоти мобилӣ шиква доранд ва мегӯянд пули зиёдеро барои дастрасӣ ба он харҷ мекунанд, вале сифат ва суръати интернет ва гуфтугӯ бо телефони мобилӣ онҳоро қаноатманд намекунад. аммо теъдоди каме ҳам аз хадамоти мобилӣ ва интернет дар кишвар розӣ ҳастанд. ҳолатҳое мешавад ки мақсад мо дар дарсҳо наметонем маълумоти пурраро аз интернет гирифта. суми калон харҷ мешавад, но дар ҳама минтақа суръаташ нағз нест. суръаташ ба ман кофӣ ҳаст, яъне хуб кор мекунад. ҳафтааш мешавад интернет дорем, надорем, ҳафтааш мешавад дорем. хайр мо ҳисобам арзонтар шавад, бо хубайда мақсад ҳама мардум ҳама чӣ бохабар мешавад. ҳоло Тоҷикистон аз назари суръати интернет дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ дар мақоми аз ҳама охир қарор дорад, аммо нархи он баръакс гарон аст. дар кишвар нархи 1 гигабайт интернети мобилӣ ба ҳисоби миёна ба беш аз 20 сомонӣ баробар аст. ҳарчанд намояндагони хадамоти алоқа дар нишастҳои расмии худ аз сатҳи хизматрасониҳои интернетӣ ва суръату сифати он тавсиф мекунанд. гузориши навбатии мо ҳам ба сифати интернет дар Тоҷикистон рабт мегирад, зеро қаҳрамони гузориш мехоҳад бо истифода аз интернет зиндагиашро беҳтар кунад. ин марди ҷавон дар вилояти Суғд ки маъюб аст, баъди муроҷиатҳои батакрор барои кӯмак дарк кард ки дигар набояд ба умеди ҳукумат шавад.
баҳодур худоназаров ки ҳунари ошпазӣ доштааст дар ютуб канале боз карда намунаҳое аз ҳунари хӯрокпазиашро намоиш медиҳад. Машғулияти блогери дар ютуб дар Тоҷикистон ҳам барои баъзеҳо кам ба як кори бодаромад табдил мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ аз талошҳои баҳодур дар ин кор мушоҳида кардааст. баҳодур худоназарофи 34 сола 16 сол пеш ба ҷӯйбори деҳааш афтиду аз пояш захм бардошт. бо табобати чанд сола натавонист захмашро дармон кунад ва ҳоло маъюби гурӯҳи якум аст. 3 тифли ноболиғ дорад ва аз давлат 280 сомонӣ нафақа мегирад. вале ӯ мегӯяд бо ин пул ба душворӣ аробаи зиндагии худу оилаашро кашола мекунад. орта бинед, рӯғана бинед, ҳамаш қима шуда брафтаги 280 сол нарастоза кун зиндагӣ буда. рамазон оянда кун хешомо 100 сомон патоқта мебравад, я 50 сомон, я 200 сомон метиҳад. дар ин оила на танҳо баҳодур, балки падараш ҳам ба сабаби вазнинии гӯш маъюби гурӯҳи дуюм аст ва модараш аз шиддати миёндардӣ солҳост ки бемори бистарист. нигоҳубин ва таъмини рӯзгор ба дӯши ҳамин яккаписари онҳост. ин хонавода дар деҳаи исмоил ҳамзалифи ноҳияи бобоҷон ғафуров зиндагӣ мекунанд ва борҳо барои кӯмаки иловагӣ ба мақомот муроҷиат карданд. вале онҳо мегӯянд акси садое пайдо намешавад. давлатҳо муроҷиат кардаги ман раиси ноҳия ба 11 сентяброна муроҷиат кардаги будам. на дарагаш ҳаст, на мекунем мегӯяд ваъда метиҳад, одама фиребӣ намекунад. дар ҳамин ҳол баҳодур бо маслиҳати дӯстонаш барои пулкоркунӣ рӯй ба шабакаҳои иҷтимоӣ овардааст. вай дар ютуб бо номи худ каналеро боз карда барои корбаронаш тарзи хӯрокпазиро меомӯзонад. ин ҷавони маъюб мегӯяд ҳудуди 50 навъи таом ва хӯришро омода карда метавонад ва умед дорад бо ин роҳ тамошобинӣ зиёд пайдо кунад. дар тоҷикистон ба гуфтаи мақомоти расмӣ ҳудуди 160 000 шахси дорои имкониятҳои маҳдуд ба сар мебаранд. масъулони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ мегӯянд маъюбон аз имтиёзҳое ки давлат муайян кардааст бархурдор ҳастанд, аммо худи маъюбон имтиёзҳои пешбинишударо нокофӣ мешуморанд. аз ин сабаб шумори зиёди маъюбон рӯй ба талбандагӣ меоранд ва ё вобаста ба имконашон пайи дарёфти кори муздовар ҳастанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи бобоҷон ғафуров. Манижа Сангин, овозхони тоҷикистонии муқими Русия, сафири ҳусни нияти идораи паноҳандагони Созмони Милали Муттаҳид ва як фаъоли ҳуқуқи занон дар доираи барномаи мубориза бо хушунат алайҳи занон дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон қарор дорад. ӯ ва модараш ба занону духтарони қурбонии зӯровариву хушунат кӯмак мекунанд. бахши қирғизии радиои Озодӣ дар Бишкек дар як суҳбат бо Манижаву модараш онҳоро дар бораи роҳҳои кӯмак ба занони ҷомеаҳои суннатӣ пурсиданд ки бисёр вақт аз гуфтани дарду азиятҳои худ дар оила шарм мекунанд. қадами аввал ин аст ки зан ин дардро барои худ пурра дарк карда онро бишносад. қадами дуюм ҳатман дар бораи ин дард бо касе суҳбат кардан дар кор аст. вақте мо мегӯем ки нонро тақсим карда хӯред, ин кори хуб аст, вале чаро дардро набояд тақсим кунем? вале ба мо мегӯянд ки на нагӯй, ҳамсояҳо нафаҳманд. ҳама кӯшиш мекунанд ки инро пинҳон кунанд. тарсидан лозим нест, гап зан. Просто порой, что можно обратиться к семье, и семья может не понять. баъзан чунин мешавад ки ба оила муроҷиат мекунӣ, вале туро дуруст дарк намекунанд. ин хел ҳолатҳо мешаванд. барои ҳамин ҳам бояд ба дигарон бигӯӣ. ба ҳамин хотир ҳам ин созмонҳо амал мекунанд. инҷо ҳам равоншиносон ва ҳам ҳуқуқшиносоне ҳастанд ки ба шумо ёрӣ мекунанд. воқеан ҳам гоҳо метарсӣ ки баъзе чизҳоро дар дохили оила бигӯӣ. чӣ будани тарбияи суннатиро ман медонам. ман фарҳанги суннатиро дидаам. ман тамоми тобистонҳоямро дар бачагӣ дар Тоҷикистон сипарӣ мекардам.
ва ҳамаи инро хуб дарк мекунам. Ту як гап мегӯиву аллакай тамоми маҳаллаатон дар борааш хабар дорад ва аллакай ба дигар маъно медонанд. Ту дигар чизро дар назар доштӣ, вале туро ҳамин хел фаҳмиданд. ин хеле бад аст. аз ҳама мушкилтар боз вақте аст ки ту дар муҳоҷират дар кишвари дигар ҳастӣ. санадҳоят мушкил дорад, кор пайдо кардан наметавонӣ, пул надорӣ. агар ҳам пулат буд, бисёр вақт ба одамони ғайри славянӣ хона намесупоранд. пеши оилаат баргаштан наметонӣ, чунки онҷо мегӯянд ки пеши шавҳарат баргард. яъне ин зан садҳои зиёд дорад. Огромное количество препятствий рядом с этой женщиной. мусоҳибаи муфассал бо Манижа Сангин ва модараш равоншинос Наҷиба Усмонова ба зудӣ дар саҳифаи радиои Озодӣ нашр мешавад. иёлоти муттаҳидаи амрико гуфт ки ба нишони эътироз аз нақзи ҳуқуқи мусалмонон дар чин дипломатҳояшро ба маросими оғози олимпиадаи тобистона ба чин намефиристад. мақомоти Пекин ҳам бо асабоният ба ин эълони чин вокуниш карданд. каюмарси ато гузориш медиҳад. ҳукумати амрико мегӯяд мақомоти расмӣ ва дипломатҳои он ба сабаби муроот нашудани ҳуқуқи инсон ба олимпиадаи тобистона ба чин намераванд. ба сабаби ҷиноятҳо ба зидди башарият дар Шинҷон ва дигар нақзи ҳуқуқ дар чин, мо дипломатҳои худро ба бозиҳои зимистонаи олимпӣ ва паралимпии соли 2022 ба Пекин намефиристем. албатта мо варзишгарони худро дастгирӣ ва мухлисӣ мекунем. ҳузури дипломатҳои мо бадин маънӣ мебуд, ки гӯё онҷо ҳеҷ гапе нест, вале бозиҳо дар пасманзари бераҳмӣ ва ҷиноят ба зидди башарияту наслкушӣ мегузаранд. ҷен писаки сухангӯи кохи сафед мегӯяд таҳрими дипломатии бозиҳо паёми рӯшани ба чин аст, вале халале ба варзишгарони амрикоӣ намерасонад. энтони блинкен вазири умури хориҷӣ гуфт амрико бо шариконаш дар бораи мавқеи муштарак дар баробари бозиҳои олимпӣ машварат кардааст. ҳоло маълум нест ки австралия ва ҷопон ба амрико пайравӣ мекунанд ё не. зеландияи нав ба сабаби коронавирус дипломатҳояшро ба чин намефиристад. сафорати чин дар Вашингтон таҳримҳоро ҳиллае номид, чун ба гуфтаи сафорат ба сиёсатмадорони амрико ҳеҷ гуна даъватнома нафиристоданд. сиёсатмадорони амрикоӣ ғавғо дар бораи таҳрими дипломатии бозиҳои олимпӣ дар Пекинро идома медиҳанд. онҳо чизеро мехоҳанд ки воқеият мешуморанд, бо афкори умум бозӣ мекунанд ва ба ҳиллаҳои дипломатӣ машғуланд. ин кор доғдор кардани рӯҳи хартияи олимпӣ, иғвои ошкор ва таҳқири ҷиддии тамоми мардуми чин аст. кумитаи байналмилалии олимпӣ аз қарори амрико истиқбол карда гуфт фиристодани варзишгарони амрикоӣ ба чин бо вуҷуди таҳрим баёнгари он аст ки Вашингтон олимпиадаро аз сиёсат ҷудо мешуморад. чоршанбе размкоре ки барои вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳи Маскав айбдор шуд, пеш аз ихроҷ аз Русия ба маркази нигаҳдошти муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ бурда шудааст. хабаргузории ТАСС навишт додгоҳи ноҳияи Останкинскии шаҳри Маскав рӯзи душанбе 6 декабр ҳукм кард ки чоршанбеев пеш аз он ки аз Русия берун карда шавад ба боздоштгоҳи муваққатии вазорати умури дохилӣ дар Маскав бурда мешавад. назари худи чоршанбеев ва ё вакилони дифои ӯ ба ин қарор феълан маълум нест, вале бар асоси қонун додгоҳ метавонист ба чоршанбеев имкон диҳад ки худаш мустақилона Русияро тарк кунад. дар қарори додгоҳ гуфта шудааст ки чоршанбеев бо рафтори худ қонуни муҳоҷиратро вайрон кардааст ва ба ин хотир дар ҳаҷми 5000 рубли русӣ ҳам ҷарима мешавад. блогер ва размкори муҳорибаҳои бидуни қоида чоршанбеев рӯзи 3 декабр боздошт шуд. полис гуфт ки ӯ дар туннели Лефортоваи шаҳри Маскав бо суръати аз ҳад баланд пойга ташкил кард ва ба иловаи ин мошинаш бима надошт. тамоми ин ҳаракаташро дар роҳ ӯ ҳамзамон ба видео ҳам сабт мекард. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.